ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум таҳти раёсати раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода баргузор гардид. Дар ҷаласа вакилон созишнома оид ба маблағгузорӣ, лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи барқи обии Норак марҳилаи 2 байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи байналмилалии рушд, лоиҳаи қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба қарори Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 декабри соли 2020 оид ба tasdiqi сохтор, басти вазифаҳо ва сметаи ягонаи даромад ва хароҷоти Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021-ро мавриди баррасӣ қарор доданд. Зимни баррасии созишнома оид ба маблағгузорӣ, лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи барқи обии Норак марҳилаи 2 байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи байналмилалии рушд зикр гардид ки ҳадафи лоиҳа барқарор ва зиёд намудани иқтидори истеҳсолии 6 гидроагрегати нерӯгоҳи барқи обии Норак ва баландбардоштани самаранокии онҳо мебошад. Дар ҷаласа зикр гардид ки нерӯгоҳи барқи обии Норак солҳои 70-уми асри гузашта ба истифода дода шуда, айни замон таҷҳизоти он кӯҳнаву фарсуда гашта, ниёз ба таҷдид дорад. Марҳилаи якуми лоиҳа аз 3 қисм иваз намудани 3 адад агрегат ва таҷҳизоти ёрирасони онҳо, иваз намудани автотрансформаторҳо ва таъмини бехатарии сад иборат буда, муҳлати татбиқи он давоми 5 сол пешбинӣ гардидааст.